ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи автотиҷӣ. Ирӯз 31 марти соли 2024 навори рӯза оиди мошино мешаванд. Opel Astra, Opel Vectra B, Mercedes-Benz C-Class, Nissan Maxima, хонаи фурӯшӣ Daewoo Nexi ба хотири шумо навор кардагем. тамошо кунед. лайкора бизанед, дар канал подписатсия кунед, наворро фақат жакнед. Шербачо навора бо диққат тамошо кунед, маълумотро гӯш кунед. Кадом хона мошине ки маъқул мешавад, занг бизанед барои мухари мардур азиз. навори зуршдагай, фақат дастгирии шумо пешравӣ кор мешавад. мақсад мегӯям ки поддержка. лайкора мезанем, барои реклама муроҷиат кунед. имо WhatsApp дар экрани шумо замин, хона, мошин чизе боша мо рекламаш мекунем, фурӯхта метем. хулоси гап, мақсад мо метавонем шумо дар мошинам ёфта битем, хонае ки дар кораи азбоҷу ҳаракат мекунем ёфта битем. то бачаҳо элон аз сар мекунем, навора бо диққат тамошо кунед, лайкора бизанед, элон аз сар мекунем. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi ҳастае ки дар ноҳияи восеъ дар деҳаи ҷаврез солаш 2008 сол ҳамин Nexi дидесен, ҳамира фурӯхта мешавад бо нархи 15000 сомонӣ, мотори 1.6 коробкаш механика, бензин, газ. рақамои 918 WhatsApp шуна муроҷиат кунед. балоно 40%. хулоси гап ки ҳамин балонро бояд алиш кунед. касе мегира алиш мекунад. ба хотири ҳамин балонаш бо 1000 сум минус мекунад, мешавад 14000 бод. азиз, документош 7 моҳа, ходовои нав, краска камтар, трешна дорад. десен хитомачако алиш намешавад, задагӣ нестай, пусидагӣ ҷош мақсад крилошта камтар дорад, мега ҳамуҷаш хулас пусидагӣ доштааст. мотор, коробка созай. хуласига бачако занг бизанед аз номи канали автотиҷӣ. муомилаи хуб ҳамроҳи шумо мекунам, беҳуда зангшон назанед бародар азиз. мегзарем ба дуюм эълони ирӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Нурулло Ҳувайдуллоев, масҷиди Аллоҳбердиро пушташда қарор дорад бародар азиз. 4 комната 3 сотих 270000 сомонӣ меганша, бо арзон мешавад. рақамои WhatsApp 088 занг занед, масъала кунед. калидори 9 метра дорад, ҳавлиш бетонпӯш, мақсад гирди хона маҳкам мебошад. кухни ҳоҷатхона дорам, ванна дар дохили хона, обам дорам. масъалаи света медонед, хеле боҷро камкам киштесам бача неги ҳастай. ҳоҷатхона дорам, гирди хона маҳкам, дарвоза задагӣ, подвал дорам. хонаи замонавӣ хулас, масҷид, мактаб, мағоза ҳамаш дар наздикӣ. маълумоти пурра рақамои WhatsApp 4636 занг занед бародар азиз. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯширо тамошо кунед бачако. Mercedes-Benz C-Class ҳастае ки соли 1998 шаҳри Душанбеда қарор дорад. шаҳри Душанбеда 46000 сум меган, бензин, газ, мотори 1.8 коробкаш механика. рақамои 31 67 15 занг мезанед, маслиҳат мекунед аз номи канали автотиҷӣ. мошин 100%, объёмный, тоза, дискаҳои рамашкай, зури бад 16, люк, кондитсионер, просто мошинча бомба. шербачо нарӯшкаш мекунед, тамом мега. охири нархша алиш намешавад, 46000 сомонӣ. беҳуда занг назанед. касоне ки Mercedes C-Class хустен, ҳам бачаҳо онҷо боша, лайкора бизанада, бинависа ки ҳаминҷа ҳастем, тамошо дорем бародар. маълумоти пурра оиди ҳамин мошин, рақамоша мондаем, занг мезанем, маслиҳат мекунед, мегирӣ. хона, замин, мошин чизе боша мо рекламаш мекунем. дар аввал навор, номеро WhatsApp, имо мондагиай муроҷиат кунед бародар азиз. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ имрӯза. Opel Ashka. бародаре ки Ashka хостен, навораш кардем, тамошо кунед. солаш 2006 сол шаҳри Хуҷанди Бостонида қарор дорад. Хуҷанди Хидмонда 68000 сум мега, бо савода мешавад. бовар кунем бачаҳо, Ashka гарани қиматан 70-80000. срочно мешидагай, занг занем, маслиҳат кунем бигирем. бензини холӣ, мотори 1.6 коробкаш механика, вагон мегам, мотори 1.6, бензин Б ванус. хулоси гап ҳамқа маълумоти пурраша мегирем. дискаҳои зур задагӣ, 4 балонаш конкретный, краска тоза, мотор, коробка плюс ходовоям зури бад. нафаре дар кора мегира, мошина ҳай мекуна, мегада. хуҷанда мерен, рақамои ахири 314 занг мезанед аз номи канали автотиҷӣ. бо муомилаи сӯз ҳамроҳишон мекунам. фақат бачаҳко беҳуда занг назанед.
мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B ҳастае, ки солиш 2000 шаҳри Кулуб дахол дорад. 42000 сомонаш мегӯянд. Бензин газ. 2000 сол шаҳри Кулуб 42000 сомаи бачако. Бензин газа, мотор 1.8 коробкаш механика. Opel сотка марамат. Дар ҳолати хуб қарор дорад. Мотор 1.8 қабурға мегӯянд. Хадавои садай, балона 80%, аккумулятор 100%, гази Euro 4 без ҳуҷҷат. Ҳамин қадр камбуд шербачаҳо ҳуҷҷат надора, ҳуҷҷатиш тамом шудагӣ. 42000 дутихаро марамат кунед. ва дар комментария нависед аз кадом маркаи мошин шумо дар маъқулаи мо ҳаракат мекунед. аз рӯи комментария шумо нағор карда барои шумо пешниҳод кунем бардоред. Касоне ки лайкҳоро намудед, ҳозир лайка биза ки шерна спед куда. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Nissan Maxima ҳастае, ки солиш 2005 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 50000 сомонаш мегӯянд, бо савдои хубам мекунам. Бензини холӣ, моториш 3 коробкаш механика. Nissan Maxima-и тоза мега, састани зурай. Ҳуҷҷат дорад. 4 баллон, пачка, кондитсионер, ях, кузов, мотор, ходовой, хулас без ягон камбудӣ. варианти алишӣ боша мебинем мегӯянд. мақсад мошинои арзон боша, сумшон метен. мошинотон мақсад Toyota боша, як ягон мошинои қиммат боша, ягон сумтон метан. хулос ҳамин қадр вариант дорам. Дидесен мошина даруниш хеле тоза хушракай. 50000 каси дора, занг мезанед бардор азиз, мегирем. беҳуда занг назанед. кадом мошине ки маъқул шид дар ҳамин навори 19 худошона занг занен. бачаҳое ки мошинотонро мефурӯшен, касоне ки ваъда мекунанд мошинатон омада мегирем, аввал залогшонро бигирем, баъд ждачшон кунем ки бениҳоят муроҷиат бисёр шерсаи. хайр бачаҳо, худтон эҳтиёт кунед.